ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, мардуми ғариб, ҳама каса хубен? Ирӯз 31 август соли 2024 ҳазору рубл 117 сомонӣ дар бонки Эсхата. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯй кунед, рекламаш мекунем. ирӯза набурда ҳастай. Астраҷи караван, Астраҷи Хечибек, Мерседес С-класс, Хундай Солярис, Опел Астраеф ҳастай, караванаш, седанаш Хечибекш ҳастай. баъдан Тойота Витс дорем, Портер Танген грузовой ҳастай, ВАЗ Приора, баъдан ВАЗ 2114 ҳастай, Астрааш ҳастай. хулас беҳтарин мошино баҳри шумо. бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед. мо дар беҳад мошинои арзон бисёр мешава успеҳ мекунем, мегирем бача азиз. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузови караван, каравани простой, ноҳияи Ёвонда айни ҳол нахаду қарор дорад. соли баромад 93, нархша 19000 сомонӣ мегам. муомилаш қатъияй. гази бензин, объёми 1.6, коробкаи механика, рақамҳои дастӣ 938, WhatsApp 3838 ахираш. оиди ҳами караван метонен занг зад пурсен. меган баллонои пачка, хадавои пачка, краскаш нав, ҳуҷҷат надора, утилизатсия нагуфтандора надора, салонлата, состояние мошин на хаду дар ноҳияи Ёвон. касоне ки эҳтиёҷ ба караван дорен, ина акада занг занен. аз номи мо канали ютуби Саудо ТВ бо ягон сум худохоҳад арзонтон мекунанд. навораи моро пайҳам тамошо кунен. навори пагайна худохоҳад хонаҳои арзон мешавад. бо зирашта лайка бизанем бачаҳо. дуюмин мошини фурӯшӣ. Танген Портер, грузовой тангени фурӯшӣ, ноҳияи Воседа қарор дорад. объёми 1.1, гази холӣ, коробкаш механика, нархша 23000 сомонӣ меган. соли баромад 2008. 2008 соли Танген Портери фурӯшӣ бо нархи 23 та. WhatsApp-шон 2603 метонен занг бизанен. оиди ҳами портерча маълумот бигирен. ҳаллиш намешавад, срочна сум дар кораи сӯзишвориш, мақсад бензин, документҳо бучидагӣ, боз муомилаи хубам дора. занг мезанен маълумоти сӯзишвориш газ бачаз бахшиш. занг мезанен маълумоти пурраша. оиди ҳами Танген рақамҳои 2603 мегирен. фикр мекунен тангени хуб барои бор кашидан. просто ака борша худаш мондагай, барои кори худаш сум дар кор мепӯшаш. сеюмин мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. Астрааш Хечибек, ноҳияи Фархор, солаш 2006, 60000 муомилаш қатъӣ, бензини холӣ, мордарави мордай зур просто. объёми 1.6, коробкаи механика, рақамҳои 909 дастӣ, 900 дастӣ, плюси 7 991, ахирош 41. WhatsApp, баллонош 90%, ҳуҷҷатош тамом шидагиай, срочна сум дар корай, проблема надора. состояние соз мега хидм проблема дорум, ба ҳамон хотир просто мошина бинен дам бигирем бача. маълумот пурра занг занед худтон. чорумин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla, ноҳияи Ёвон, соли баромад 1996. ана ҳами Corolla-ро бояд чи дарҳол савдош кунанд. 18000 меган, бо муомила дора. 98 сол. автоматика, объёми 1.5, бензини холӣ, рақамҳои 589 дастӣ ёки 8674. WhatsApp, савдо пеши мошин, алиш намешава, ҳуҷҷат 1 моҳа, ҳаючот бароварда метр меган. и хеле ба нарх 18 та бо савдои хубам мекунанд ша. панҷумин мошини фурӯшӣ бачаҳои азиз. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови Хечибек давёбача, шаҳри Ваҳдат, солаш 92, 24000 сомонӣ нархаш, газа бензин, объёми 1.6, коробкаи механика, ҳолати хуби техникида қарор дорад.
краска тоза, дискои фасон, баллончаҳои зур, состоянии бақагӣ, объёми 1.6 простои, коробка механика. ҳолати хуб то моҳи январ. ҳуҷҷат: баллоно 90%, хаддавои хуб, миёна, утилизатсия нестай, алиш ҳичи нагуфтанд. Шашмин мошини фурӯшӣ, ваз 2114, советский тоза, шаҳри Бухтар. хоб соли баромад 2012 сол, 2114 фурӯшӣ бо нархи 38000 сомонӣ, бензини холӣ. просто мошинчара тарбия карданд, камтар мошинчада мақсад расход карданша ба ҳам хоти 38 мега муомилаш хатияй. Лада ваз приёрай 2014 сол, 1.7 механика. ҳолати хуби техникӣ, мошин берасходай. мешини ҳай мекунед, 1 сола ҳуҷҷат дора. телефон кунен, маълумоти пурра 080 номеро занг занен. ҳафтумин мошини фурӯшӣ Астраҷи караван астае, ки дар ноҳияи Калхозобод қарор дорад. соли баромад 1999, 53000. шумо дар 53000 ҳами караван астраҷиро метавонед ҳозир занг бизанен. ҳами рақамҳои 8498 да ҳозир бигиренша. объёми 1.6, коробкаш механика, гази бензин, баллонош 70%. мошин краскаталаб нестай, дарош сентезамок, мотор, коробка хаддавои созай, без утилизатсия. ҳуҷҷатош то моҳи декабра ҳастай. дӯстон азиз, оригинал караван, каравани астраҷӣ. и астраҷи караванай, каравани прасой нестай. дӯстон азиз, 53 та муомила дора. агар аз номи канали мо Саудо ТВ занг бизанед шумо. ҳаштумин мошини фурӯшӣ Opel Astra F астае, ки Astra F, ноҳияи Калхозобод, дар кузови хечбек, гази бензин, объёми 1.6 механика, солиш 96, 24 та муомила дорад. мошин камтар краскаталаб, поёни қошиш камтар, мақсад краскаталабай. рақамҳои 8498 WhatsApp занг занед. масъалаи утилизатсия кардагӣ, ҳуҷҷатҳо то декабра ҳастай. мошин краскаталабай, чӣ хеле ки дар расм мебинен. фарои пеша поёниш хулас краскаталаб, состоянии созанекӣ. маълумоти пурраша рақамҳои 777 да метавонед дӯстон занг занед, пирсоншен. ҳами дар ҳами комент ҳозир нависен, ки оё шумо чандум лайка заден. ҳами лайкҳои бепла ҳатман монем бачаҳо. намедонам 15000 тамошо мекунед, лекин лайк намезанен. дастгири атушӣ. наҳамин мошини фурӯшӣ Mercedes Benz C-Class астае, ки соли баромад 1994, шаҳр Душанбе, бо нархи 38500 сум фурӯхта мешавад. бензин, газ, объёми 1.8, коробкаш механика. ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошинча дар ҳолати беҳтаринай. меганча 4 покришкаи нави магазин, хаддавоиш нав, ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. моториш 1.8 звер, кузовшам мақсад тозаҳакай. мошин краскаталабам фикр мекунам нестай. мерседес харои қызиқ бошен, агар ина рақамҳои 77-78 да занг занен. 38500 бо савдои хубам дора. хай нагуфтан алиш мешава намешава. худотон як пешниҳод кунед, может алишам мумкин бикунам. бачаҳо азиз, лайкотон намонен, мошини даҳама тамошо бикунед. дӯстон азиз, Toyota Vista астае, ки соли баромад 2009, Toyota Vista, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 51000 сомонӣ, бензини холӣ, объёми 1.1, коробкаи автомат. савдо мешавад 51 та, Душанбеда Нахаду. рақамҳои ватсапшон 26 63. меган мошин як дастай, 2 сол пеш ай вагон гирифтемша. ҳуҷҷатҳо 1 сола. масъалаи утилизатсия дора. итарош парво накунен. хел 51 та Toyota Vista-и солҳои баромади 2009. наворо маъқул бошад, дар аму таги комент нависен, ки Саудо ТВ рақами 5 моненда. чизе боша роҳӣ кунен. хонаҳай
заминаи мошинай рақамҳои ватсап рӯӣ кунем бачаҳои азиз. 11 мошини фурӯшии имрӯза Daewoo Matiz. Матизи солҳои 98 дар шаҳри Ҳисорбудагира ана тамошо кунем бачаҳои азиз. Ба чакҳои Ҳисор 17500 сомонӣ Матизи 98 сол. Объёми ками 08 коробкаи механикаи салони тозаи латтагӣ. Рақамҳои WhatsApp 75 37 занг занед. Матиз дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳо тамом шидагиай, мотор коробка созай, муомила дорад, краска тоза, баллоно дискҳои фасон, хоб салон латта без сарапина, хел ба нарх 17000 ҳозира шуда, мақсад гузоштем ки савдош кунем гуфта, не ки бо муомилаи хубам дорад. Матиз Daewoo мордои фасони просто мошинча бачаҳои азиз камразход айда. Ами мегирен заправкаш мекунен, фикр мекунем ки ами заправкаша дига фуромӯшам мумкин бикунад сон азиз. 12-мин мошини фурӯшӣ Opel Astra F ҳастае ки соли баромад 1996 сол. Сидани 96 ина марамад шаҳри Бухтар Қурғонтепада қарор дорад. 34000 мегаанша. Ами 96 ине ки 34000 назар ба хечбекҳо сиданҳо камтар, яъне ки хеле кашишшон зурая, нархошон камтар қимматтар ҳамеша хулас ёфтем. Бензини холӣ объёми 1.6 коробкаи механика. Рақамҳои 68 17 занг занен оиди мошин маълумоти пурраша мақсад роитон мекунем. Меган соҳиби ами сидани фурӯшӣ занг занен. Бензини холӣ. Ягон проблема мошинмон надора, фақат мегирен ҳайш мекунен, состоянии соз чотка ҳай карда мегарден. Хулоси гап 34 та муомила дорад, объёми 1.6 коробкаи механика дӯстон, краска тоза. 13-мин мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 ҳастае ки мордаи Priora дӯстон азиз. Нигоҳ кунед ака. Соли баромад 2007 сол, шаҳр Душанбе 21500 сомонӣ нархаш. Краскаш беҳад краскаи фасони зур кагианша. Бензини холӣ объёми 1.7 коробкаи механика, срочно сумдар кора, состояниш маладесай мега. Тонировка то феврали 2025 ҳастай. Салон полни Priora. Рул гидравлика, объёми 1.7 полисейский. Дискҳо мақсад фасон, баллоно нав, системаи музикаш просто бомба, ходовои губка ҳамаш кадагиай. Мошинча дар камтар аз худ кардем, бо муомила дора. 21500 касе ки мехара аз номи канали Саудо ТВ занг зана, худохоҳ бо ягон сум скидка гизалашам мекунем. Ина занг зане дӯстон, чахчах кунем, маъқул боша бигиринша. 14-мин мошини фурӯшӣ Hyundai Solaris ҳастае ки соли баромад 2015 сол. Мо ҳаракат мекунем дар ҳар як навормон, мисол навори мошино бошага, ҳар як мошино монем ки шутоби ҳастанд нафарое ки ба хотири Hyundai тамошо мекунанд, нафарое ки ба хотири Toyota, нафарое ҳастанд ба хотири Sedan ёки хечбек ёки ягон намуди Mercedes. Ҳамин гап мақсад ами неправилен боша бигем бачаҳои азиз. Ки ба хотири кадом маркаи мошин тамошо мекунад канали мора, ами нависен мақсад кадом маркаи мошин дар аму комент боша, ҳамонро зиёдтар мо навори баъдина рекламаш мекунем. Видеои пага 1 сентябр худохоҳад навори хонаҳо мешавад, тамошо кунен. Хонаҳои арзонам мемонем дӯстон азиз. Ами канали мо Саудо ТВ фақат хона, мошин, замин, квартира реклама мекунад. Агар шумо хонахари ҳақиқӣ бошен, канали мода подписатсия кунен. Мақсад мода арзонтарош беҳад бисёр мешавад. Хеле ҳолатҳои ҳархелақати рӯӣ мекунам мода. 15-мин Astra-G фурӯшӣ Opel Astra-G ҳастае ки соли баромад 1998. Хичбек Astra-G ҳастае ки шаҳри Хуҷанд 41500 сомонӣ. Просто дар 41500 ин ами Astra-G-ро ҳозир метонен. Ами рақамҳои 0300 ахираш 907 қатияй занг занен ҳозир бигиренша. Шаҳри Хуҷанд 98 сол, Astra-G хечбек, краска тоза ҳакай. Бензин гази, мотори 1.6 коробкаш механика. Рақамоша монде. Мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Пешу пушт задагӣ нест. Мотор коробка 100%. Мошинча
сӯза мега пони тайёр кардагиай ноҳияи масъуда қарор дорад. хоб занг занем маълумоти пурра оиди ҳами Астраҷи Хечбек метем тона рақамҳои 0300 ина метавонед занг занед. хулас навори ирӯза бачакояш ба 15 дона мошин тамом шид. ҳаракат кардем ай любой маркаи мошина наворш кинем. исш кори шумо. поделиса мекунен, подписатса мекунен, лайк мезанен, кори шумо. аддуши фақат дастгирӣ фаромӯш накунен. номеро барои қабули реклама заминай, мошинай, хонаҳай, квартира чизе боша агар мо рекламаш мекунем, навори баъдна фурӯшта мегузорем. комментда нависен аз куҷо то чанд сума кадом маркаи мошин дар кор ё то чанд сума хона дар кор пешниҳоди навор баъдна баъри шумо мекунем. лайкҳоро занен. зиндаву сарбаланд бошен дӯстон. боқӣ дар амони худо.